дар ҷаҳони ҳаяҷоновари футбол ҳикояҳои ҷолиби бозингарон ҳастанд, ки оғози мушкиле доштанд, вале дар охир легендаи ҳақиқии футболӣ шуданд. Ин футболбозон дар мушкилиҳо таслим нашуданд. Онҳо ҳамеша ба пеш ҳаракат доштанд, ба худ боварӣ доштанд ва беист худро рушд медоданд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Кевин Де Брюйне оғоз мекунем, ки ҳоло шояд ҷашни қаҳрамонӣ дошта бошад. бояд фаромӯш накард, ки омадани Де Брюйне ба Англия соли 2013 оғози хубе надошт. ӯ барои мавқеъ дар Челси рақобат мекард ва баъд чанд бозӣ дар ҳисобаш дошт. мухлисон мегуфтанд, ки ӯ ба футболи англисӣ мувофиқ нест, вале Де Брюйне боз наистод. бо заҳмати зиёд даҳони ҳамагонро пӯшид. маҳз замони шомил шудан ба Сити ва роҳбарии Пеп Гвардиола, Кевин Де Брюйне бо мурури замон легендаи ҳақиқии дастааш гашт. монанди Де Брюйне, нафари дигаре, ки таслим нашудааст, ин Муҳаммад Салоҳ мебошад. дар гузашта ӯ дар Челси баромад мекард, вале монанди тахминаш ҳама чиз хуб набуд. баъдан дар серияи А бо дастаҳои Фиорентина ва Рома худро санҷид. кораш омад кард ва диққати дастаи Ливерпулро ҷалб кард. ӯро харидорӣ карданд ва баъд бошад таърих навишта шуд. Салоҳ бо заҳматаш нишон дод, ки бемеҳнат чизе ба даст намеояд ва легендаи ҳақиқии Ливерпул гашт. биёед ба бозингари навбатӣ менигарем. Каспер Шмейхел. новбаста аз оғози хубаш дар Манчестер Сити, ӯ бо мушкилиҳо рӯбарӯ шуд. ба ҷои бозӣ кардан ӯро ҳамеша ба иҷора равон мекарданд. ҳамин хел Шмейхел Манчестер Ситиро тарк кард ва ба дастаи Нотс Каунти дар дивизиони поёнӣ пайваст. касе мунтазир набуд, ки ӯ дар дастаи Лестер омада ба муддати зиёд ҳунарнамоӣ мекунад, чунки аллакай дар моҳи аввалаш Шмейхел корти сурх гирифтанро оғоз кард. вале ин садди роҳаш шуда натавонист. ӯ таҷрибаи калон касб кард ва ба Лестер кӯмак кард, ки ба Премер-лига барояд. ана баъд бошад муъҷиза рух дод. Шмейхел нақши калидӣ дар муваффақияти Лестер ва ба даст овардани аввалин ҷоми Премер-лига бозид. ҳарчанд ӯ аз Лестер рафтааст, вале мухлисон ҳама заҳматҳои кардаашро қадрдонӣ мекунанд. футболбози дигаре, ки замоне лузер будаасту баъдан легенда гашт, ин Терри Анри мебошад. тасаввур кардан мушкил аст, ки ин бозингар замони мушкиле дар Ювентус дошт. ӯ ҳамагӣ 3 гол ва 2 асистро дар 17 бозии соли 1999 ба қайд гирифт ва Ювентус хост, ки ӯро аз даста гусел кунад. дар баробари шомил шудан ба Арсенал ҳолат куллан тағйир ёфт. ҳикояи ӯ дар ин даста қисме аз таърихи футбол шудааст. Анри беҳтарин голзани дастааш дар таърих шуд. кӯмак кард, ки Арсенал ҷомҳоро ба даст орад, ба мисоли 2 ҷоми Премер-лига ва 2 ҷоми Лигаи Англия. суръати баланд, ҳунар ва зарбаҳои Анри мақбули мухлисон шуду Терри легендаи ҳақиқии футбол гашт. бо дидани Лео Месси мухлисон фикр мекунанд, ки ӯ ҳамеша комёб аст, вале дар гузашта ӯ ҳам челленҷҳои мушкилеро гузаштааст. яке аз рӯзҳои бадтарини Месси 17 августи соли 2005 ба ҳисоб меравад, рӯзе ки ӯ дебют бо мунтахабаш дошт. он рӯзро фаромӯш намекунад, вале ба бадӣ ёд меорад. бо ҷавонӣ ва таланти хубаш ӯ муқобили Венгрия дебютро ба қайд гирифт. Леоро дар дақиқаи 63 ба майдон бароварданд, вале мутаассифона дебюташ дер давом накард. баъди чанд дақиқа вақти гузаштан ба ҳамла, Месси бо даст барои рақиб мерасад. намедонем довар чиро дид, вале рост корти сурх аз ҷайбаш баровард. ҳолати бад барои Месси, вале ӯ аз иштибоҳҳои худ ҳамеша дарс мегирад. ба ҳамон корти сурхам нигоҳ накарда, Месси яке аз беҳтаринҳои ҳама давру замон гаштааст. қаҳрамониҳо ва ҷамъ овардани мухлисон аз тамоми дунё инро исбот мекунанд. ҳикояе аз лузер ба легенда гаштани Мессиро аксаран медонанд, вале бозингари дигари аргентинӣ бо ҳолати монанд Эмилиано Мартинес аст. Мартинес барои мунтахаби Аргентина мисли қаҳрамон гашт. дар як сол қаҳрамониро дар ҷоми ҷаҳон, барандаи дастпӯши тиллоӣ ва беҳтарин бозингари фифа шуд. нақши ӯ дар қаҳрамонии Копа Америка соли 2021 барои Аргентина калон буд, вале ин роҳро
мартинес бо мушкилӣ тай кардааст. ӯ дар арсенал мавқеъ пайдо накарду борҳо ба иҷора равон карда мешуд. ҳамчунин нигарон буд ки дар мунтахаби то 20-солаи Аргентина дар ҷоми ҷаҳони соли 2011 бозие ба қайд нагирифта буд. мартинесро бори аввал соли 2021 ба ҳайати мунтахабаш даъват карданд ва ӯ нокомиҳоро бо заҳматҳои худ пӯшонид. оқибат худро қаҳрамони футболи Аргентина кард. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири мо бошед ва мунтазири наворҳои ҷадид бимонед. хайр.